салом алейкум дӯстони гиромӣ. Имрӯз мо боз дар захираи Playbuzz як намуди маводи интерактивӣ мешавем ки кортҳои маълумотӣ ном дорад. Кортҳои маълумотӣ Flip Cards. Биед вориди сомона мешавем. метавонем чун ҳам вақта аз почта дар ҷамел истифода барем ва ба воситаи пахш кардани нуқтаи тugмачаи Create ва гузаштан ба бахши See All, яъне дидани тамоми форматҳое ки Playbuzz пешниҳод мекунад, мо метавонем формати Flip Cards-ро аз он биёбем. дар рӯи барои он боз як тugмачаи Create аст ки онро бояд пахш кунем ва саҳифаи нав кушода мешавад. саҳифаи стандарти аст ки барои бисёри форматҳо истифода бурда мешавад ва ба мисли ҳар вақта мо сарлавҳаи маводи худро мегузорем ва каме тафсири онро, яъне як маълумоти иловагӣ ки ҳамчун либ истифода бурда мекунад, онро мегузорем ва ба ҳар як карточкаи худ сарлавҳа низ мегузорем. аммо биед пеш аз ҳама аввал аксҳои яркори интихоб кунем, яъне карточка чӣ хеле ки медонад, яъне кортҳои маълумотӣ аз ду тараф иборат аст: фронт қисми рӯи он ва бек қисми ақиби он. мо имрӯз тағйир ёфтани парчамҳои давлатҳое ки пештар дар Иттиҳоди Ҷумҳурии Шӯравии Социалистӣ аъзо буданд, онро месозем ва нишон медиҳем. чунки ки мебинед, дар қисми фронт мо номнаи парчаме ки дар давраи шӯравӣ давлат дошт, айни ҳол Армения, ва парчаме ки ҳоло дорад, онро ҷойгир кардем ва чунин корро барои ҳамаи давлатҳое ки ба Иттиҳоди Ҷумҳурии Шӯравии Социалистӣ дохил мешуданд анҷом медиҳем. аз ҷумла навбаи Тоҷикистон низ мебиёд ва мо чӣ хеле ки медонем ду намуди парчам дорем. якум намуд он парчаме ки дар даврони Иттиҳоди Шӯравии Социалистӣ буд, яъне Тоҷикистони социалистӣ дошт, ва имрӯз парчами Тоҷикистони мустақил. ва ниҳоятан дар охир ман мехоҳам парчами худи Иттиҳоди Ҷумҳурии Шӯравии Социалистиро низ дар инҷо гузорам ва чӣ хеле ки мебинед, мо ба ғайр аз акс инчунин метавонем матн низ ворид кунем ва ба ғайр аз матн инчунин ранги кортро тағйир диҳем, шрифти онро дигар кунем. яъне он хеле ки ба худи мо лозим аст. Файд аст ки чӣ хеле ки агар ки аҳамияте дар қисми рости поёнӣ 47200 нишон дода шудааст. ин пеш аз он маъно онро дорад ки матни мо аз 47 рамз иборат аст ва то 200 рамз метавонад дар бар гирад. ва дар қисми ақиби корти охирон мо парчами IGSC-ро мегузорем. чӣ хеле ки мебинед, он хуб намоён нест ва ба воситаи нуқтаи меню ба воситаи edit мо метавонем онро таҳрир кунем, яъне ҷойгиршавашро муайян кунем ва ҳатто матни худро то 110 рамз зери он нависем. дар қисми болои маводи худ инчунин мо бояд ягон акс низ ҷойгир кунем ва азбаски мо аксҳоро аз аввал ман омода кардагӣ ҳастам барои ин мавод, аз яке аз онҳоро интихоб мекунам. тугмаи Publish барои нашр кардан ба Label this item as Russian мегӯем, чунки маводи мазкур бо забони русӣ аст, на англисӣ, ва дар равзаи навкушода шуда мо ба воситаи пахш кардани тугмачаи Embed имконият дорем ки Embed коди махсусро нусхабардорӣ намоем ва онро ба сомонаи худ дар дохили мақолаи худ бигузорем. мебинем ки чӣ гуна шаклу намуд пайдо мекунад. ин маводи интерактиви мо интерактиви, яъне маънои онро дорад ки хонандаи шумо аллакай бо ҳамин мавод сарукор мегирад, бояд онро пахш кунад, нохун занад ва чӣ хеле ки мебинед, ҳар як корт дар аввал
парчами ҷумҳурии шӯравии социалистиро нишон медиҳад ва ҳангоми ба он нохун задан ба воситаи мушак парчами имрӯзаеатро нишон медиҳад, яъне тоб мехӯрад ва ин хеле зебо аст, хеле ҷолиб аст. Ин буд формати флипкартс ки дар захираи интернетии Toybox сохта шуд. умедворам ки дар ҳолити шумо муфид хоҳад буд. ташаккур барои диққат. То боздид дар намоҳои оянда.